ду бозии боқимондаи даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор шуданд. Дастаи Истаравшан дар майдони худ бо тими футболи Куктоши ноҳияи Рудакӣ рақобат намуд. дидори ин ду даста аз умраи рақобатҳои ҷолибу диданӣ гардид. дар қисмати аввали рақобат футболбози дастаи Истаравшан Бахтиёр Чориев дар ҷаримагоҳ ба қоидаситезӣ даст зад ки довар пеналти таъин намуд. аз ин имконияти мусоиди голзании футболбози дастаи Куктош Амирҷон Сафаров истифода намуду ҳисоби дидорро боз намуд. бо як голи задаи Амирҷон Сафаров нимаи аввали рақобат ба анҷом расид. дар қисми дуюми рақобат ҳарчанд футболбозони дастаи Истаравшан барои голзанӣ бештар талош карданд, аммо футболбози дастаи Куктош Насимҷон Муҳаммадиев бо як маҳорати олӣ тӯбро вориди тури дарвозаи Истаравшан сохта ҳисобро 2-0 гардонид. ҳамин тавр Куктош баъд аз 8 даври чемпионат бори аввал имкони хуби ба даст овардани ғалабаро пайдо намуд. аммо дар идомаи вохӯрӣ соҳибони майдон зиёд мубориза бурданд ва футболбози дастаи Истаравшан Аҳрорбек Уктамов тавассути зарбаи сар тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Куктош намуда ҳисобро тағйир дод. дар идомаи вохӯрӣ талошҳои соҳибони майдон натиҷа дод, зеро капитани дастаи Истаравшан Илҳом Баротов аз як вазъияти мусоиди голзанӣ самаранок истифода намуду тӯбро вориди тури дарвозаи Куктош сохта ҳамин тавр натиҷаро мусовӣ сохт. дар ҷараёни вохӯрӣ ҳарду ҷониб борҳо имкониятҳои мусоиди тағйир додани ҳисоби вохӯриро доштанд, аммо рақобати дастаҳои футболи Истаравшан ва Куктош бо натиҷаи мусовии 2-2 ба анҷом расид. дар даври 17-уми чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Олӣ, тими Эсхатаи шаҳри Хуҷанд дастаи клуби марказии варзишии Артишро дар майдони худ қабул кард. дар қисми аввали вохӯрӣ ба бозингарони ҳарду даста кушодани ҳисоб муяссар нашуд. дар дақиқаи 62-уми дидор бозингарони дастаи Эсхата каме дуртар аз ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро вайрон карданд ва зарбаи ҷаримавиро бозингари рақами 81 дастаи меҳмонон Фатҳулло Фатҳуллоев бехатоб ба нишон расонида ҳисобро кушод. дар дақиқаи 77-уми бозӣ ба футболбозони дастаи клуби марказии варзишии Артиш задани голи дуюм ба дарвозаи Эсхата муяссар шуд. тӯби дуюмро ба дарвозаи соҳибони майдон бозингари рақами 10 клуби марказии варзишии Артиш Муҳсинҷон Абдуғаффоров зад. вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 0-2 ба фоидаи меҳмонон ба анҷом расид ва аз тарафи довари бозӣ 6 дақиқа илова карда шуд. дар дақиқаи 6-уми ба бозӣ илова шуда бозингари рақами 7 дастаи Эсхата Акобир Тураев як имконияти хуби голзаниро моҳирона истифода бурда голи ҷавобии дастаашро ба дарвозаи меҳмонон зад ва вохӯрӣ бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи футболбозони клуби марказии варзишии Артиш ба анҷом расид. Во-первых, хочу поздравить команду ЦСКА с заслуженной победой. Игра очень была хорошая. Вот. И с одной стороны, с другой стороны, все-таки у нас немножко сказалось вот этот дальний выезд. И в конце ребята где-то подсели. Вот, где-то не хватило физического состояния. بازی خیلی خوبی بود. من به هر دو تا تیم خسته نباشید میگم و تبریک میگم به تیم خودمون که هفته به هفته داریم بهتر میشیم. جدا از بحث فنی و در رابطه با بازی امروز و من تشکر میکنم از برنامه 90 دقیقه که خیلی خوب تحلیل و تجزیه و آنالیز میکنه بازی ها رو هفته به هفته. من میخواستم امروز جلوی این دوربین ازشون تشکر بکنم و همچنین کارشناس خوب برنامه آقا سبحان. ما در واقع تشکر میکنم که میگن این بهترین بازیکن هفته است یا اون مربی هفته. من تشکر، ولی ما در تیم زسکا ما تیم هستیم و این زحمت همه تیم هست که همه ماها بهترین میشیم و خواستم از اینجا هم تشکر کنم از تیم خودمون که تمام دستورات تاکتیکی تمرینات رو اجرا میکنن و ما روز بازی به نحو احسن انجام میدیم که محصل و نتیجه این خوب کار کردن برده.